як рӯзиқи арӯз механди зиндагида бояд одат када пастиву баландиш мо дига чӣ мехоҳем не ки меояд дига чӣ баъди дидаму низо кашида мегем яда гапши метарси ҳақиқата богӯй ки диди арӯста тидаи тарафи пеши ходуда усроста да пеши лексус чақчақ дора қати шафёр чизер ҳам аслият дора ӯ такрор ба такрор майда майда боридани бар ҳама да пауза та просто да шош барои фаҳмондан намеёби ҳал да як лаҳза да пеши чашму тишқи пок шамоли сар тада таи светофор илтимос нашида дил инами гап да павтор мебахшимет агар пешам биёй пирси бахшиш сценарият нашида дар удара кишода шиш شوخی ستمگر تو بکای سوزی مرا یارمی زندگی камтар пас лексус миёраш бира занта баги ты занам мегуфтиша ӯ типа зантай ку ты мара бовар накади гуфтам морда бағалтай ку гапои мада ёд омад вақте диди ба чашмат ки имрӯз дед бурда киш дина қатӣ ба чашмат гапои мада ёд омад да дуруға механди да гӯш овози нолаи рустами сарбандӣ ҳилоли ёри мара мада хиёнат кадеста мада ёрдамте ки и дар досон неста ки ҷошид зуру бозу ки ҷошидак номус бедорша рустами достон рахша саворӣ кадестан саворӣ доран рахша та ба ҷо ки ашка ҳайф наки рашка зиндагира нашка ничи нагуфта бугу ки мараи дур мерам хиёната ҳаёт мегардона ранги бумеранг ببولو پای تو بکای